Салом алейкум мардум. Телефонҳои Realme S67 омадаанд. Памятҳои ҳозир дар ҷо нишон метавон памятҳои 6/228 ва памятҳои 8/256 ва нархҳои ё дар комментария мешавад, ё дар описание менависем. Шон ҳозир рости нархша намедонем чанд сомат. Бояд чанд боксинг мекунем, мебинем. Инҷа дар ранги чорнеш ва ранги зеленеш. Ҳозир ҳар чаҳои мекунем, мебинем. Рафтем так дар ку айсу мешавад. Як, ду. Телефона коробкаш дар телефона фуреш Realme S67 NFC қад кор мекунад ва инҷа бошад ҳастаи симак барои симкарта ҳуӣ кардан, ва чихоли Realme S55 қати Realme S67 чихолҳои сиёҳ доштан, ана бошад боз чихолҳои сафед прозрачный дорам ва дар инҷа бошад документҳои Realme. Телефона хша ҳуӣ мекунем. Ранги необичный, ранги сиёҳи Realme S67. Ду камераи калон дора, як спичка ва инҷаша намедонем чия дизайни ҳам просто монда бошанд. Ду камера ва 108 мегапиксел, ҳамаи камераи калонаш 108 мегапиксел ва поёндагиш бошад камераи 8 мегапиксели ёрирасонаш ва фронтални камераш 32 мегапиксел. Snapdragon процессори телефон бошад Snapdragon 685. дар инҷа памяти 128 мешавад, мега 256 гигабайта 256 гигабайта ва оперативкаш бо плюс мешуда 8 бо плюс 8 ва защита от брызг IP54 ами чангу хок защита дорад. ва телефона дри коробкаш ҳам мебинем чи аста. Коробкаш ҷа бошад чанд ватта бошади 33 ватта я 33 ватта бистра зарядка қати кабели USB Type-C қати USB Type-C ва дига ҳеҷ нест. нархи ё гуфтам дар комментария менависем. ҳозир нархи ҷа свети зеленша мебурорем ва аз ранги зеленшам як бора дар инҷа анбоксинг мекунем, мебинем. Опа. Ҳамухе чихоли прозрачный, ина ранги сабзаш. Одамое ки да ами Realme S55 S67 пурсанд, номеро дар рӯи экрана метавонем бемалол заказ кунем. ира ҳамхӯй ягон фарқия надорад. 8/256 памят дорад. ирам бо ҳамин қиёфи 33 ватта бистра зарядка ягон фарқия надорад. нархошон дар комментария ҳаста, метавонен бинен нархошон ё телеграмон бигзаред. Realfon Москва метавонед заказ кунед.